лионел месси дар интер майами дурахшиш дорад. тамоми амрико ва ҷаҳон оиди ӯ ҳарф мезананд. наворҳои голи аввалини ӯ дар дастааш миллионҳо тамошобин ҷамъ овард ки аз беҳтарин буданаш дарак медиҳад. писарони месси тиаго, матео ва тиро низ диққати мухлисон, рӯзноманигорон ва ҳаводорони мессиро аз ҳар гӯша ҷалб кардааст. онҳо аллакай дар интер майами аз таланту ҳунари худ дарак доданд. имрӯз оиди триои футболи оянда ҳарф мезанем. намоиши зебои финтҳо, академияи интер майами, шаҳомати футбол ва хушҳолии писарони месси аз вазъи феълияшон. лайки худро дареғ надоред ва наворро то охир тамошо кунед. дӯстон, агар шумо ба тамошои футбол ва дигар навъи варзиш шавқ дошта бошед, агар шумо хоҳед ки тамошои бозиҳо бароятон боз ҳам ҷолибтар гузарад, пас ҳатман аз хизматрасониҳои ширкати 1x истифода баред. дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди тачфуд. силкаи зарурӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. ин пӯшида нест ки писарони месси на танҳо футболро дӯст медоранд, балки бо он зиндагӣ мекунанд. албатта падарашон номашро бо ҳарфҳои зарин дар таърих навиштааст. аз ҳама хабарҳои атроф назар карда, онҳо низ мехоҳанд мисли лео бошанд. тиаго, матео ва тиро бештар бо модарашон ба бозиҳо мераванд ва рӯзноманигорон ҳамеша чашм ба онҳо андохтаанду реаксияи кӯдаконро ба голи лео сабт мекунанд. онҳо аз вазъияти феълияшон розианд ва ба ин аҳамияте намедиҳанд. дар майами кӯдакон худро озод ҳис мекунанду аз зиндагиашон роҳат мекунанд. айнан мисли лионел месси ки аз дастаи наваш розӣ аст, ё мисли модарашон ки ҳамеша ханда дар лаб дорад. чемпионҳои футболӣ дар оянда фарҳанги наверо дар ин шаҳри офтобӣ ташкил кардаанд. назди мухлисон рафта бо финтҳо онҳоро хушҳол мекунанд. аллакай чанд ҳолати мазкурро шоҳид шудаем. мо низ ин намоиши зебои кӯдакони мессиро алоҳида навор карда пешкашатон намуда истодаем. ҳамааш аз муаррифии лео оғоз шуда буд. ҷаҳони интернетӣ ҳайратзада шуда буд ки тиаго бо касе не, балки бо падараш ин финтро иҷро кард. навори мазкурро миллионҳо тамошобин аз дилхо гӯшаи ҷаҳон дидаанд ва дар шок мондаанд. мухлисон ҳатто навиштанд ки аз роналдои хурдӣ дида беҳтар будааст. рақобати онҳо меросӣ мешавад. баъди анҷоми бозӣ бо круса, кӯдакон бо ҳам каме бозӣ доштанд ва ин амали зебои Тео Месси дар ёдҳо боқӣ монд ки аз ҷониби Матео манъ карда шуд. вале баъди бозӣ бо Атланта Юнайтед ва ҳунари зебои Лионел, Тиаго, Матео ва Тиро манънашаванда буданд. инҷо Тиро рақибонро аз пои афтонида тӯбро ба Матео расонид ки аз Тиаго ба осонӣ гузариш мекунад. инҷо бошад Тиаго идораи хуби тӯбро нишон медиҳад ва аз нафари баъдӣ мисли об хӯрдан мегузарад. Тиагоро бо якчанд ҳунари чашмрасаш медонанд. инҷо ӯ паси Матеоро моҳирона коркард мекунад. рақибонро дар ғафлат гузошта аз байни пойҳои дарвозабон гол мезанад. аслан ҳаракатҳои онҳо бо бозии Лионел Месси шабеҳӣ доранд. инҷо Тиаго нишон медиҳад ки чӣ хел машқҳоро бо падарашон омӯхтаасту рақибонро ба осонӣ паси сар мекунад. Тиро бошад бештар голзаниро меписандад. бинед ки чӣ қадар аз ин чиз хушҳол мешавад. Матео бошад Тиагоро чунон монда мекунад ки бародарашро бо қоидавайронкунӣ манъ мекунад. мисли кӯдакии мо рақобат байни бародарон нишон медиҳанд. агар шумо ҳамчунин рӯзҳоро доштед, пас лайк гузоштанро фаромӯш насозед. дар Твиттер ин роҳгардии Тиагоро алоҳида баҳодиҳӣ мекунанд. мемҳои зиёде бо истифода аз ин навор омода кардаанд. интер майами академияи худро дорад. аслан ҳар як дастаи бузурги футболӣ мактаби махсуси худро дорад, ҷое ки кадрҳо барои ҳайати асосӣ омода мешавад. писарони Месси ҳам ҳамчун оянда футболбоз дар ин роҳ қарор доранд. масалан, аз сомонаҳои интернетӣ фаҳмидан мумкин аст ки Тиаго аллакай дар академияи Барселона ва ПСЖ баромадҳои зиёде доштааст. Матеои 7 сола бошад дар академияи ПСЖ тамрин мекард. дар бораи Тиро бошад хабаре дастрас накардем, чунки ӯ ҳоло хеле хурд аст. Тиро 5 сол дорад ва шояд солҳои баъдӣ ҷиддан ба футбол машғул шавад. онҳо ҳама якҷо ҷузъиёти бештари футболро дар Амрико аз худ мекунанд. аввалан ин ки пардохт барои тамрин. Златан Ибрагимович ҳам қайд карда буд ки барои тамрин машғул шудани кӯдак бояд ки маблағи алоҳида пардохт карда шавад. писари Ибра дар академияи Лос-Анҷелес тамрин мекард. дар Амрико қонуне ҳам амал мекунад ки кӯдакони аз 10 то 13 сола набояд бо сар тӯбро зананд. ин бо сабаби пешгирӣ аз ҷароҳатҳои сари кӯдакон ба роҳ монда шудааст. формати бозӣ барои кӯдакони хурдсол ин 9 ба 9, 7 ба 7 ё 5 ба 5 аст. мо низ интизор мемонем ки писарони Мессиро дар академияи Интер Майами муваффақ бибинем. ба ҳамин навори имрӯзаи мо ба анҷом мерасад. пайгири канали мо бимонед то аз наворҳои ҷолиби футболӣ сари вақт огаҳӣ пайдо кунед. хайр дӯстон.